салом ба ҳама. Дар ин видео аз бозии гиви радио пул мегирем. силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар боло баланси моро нишон дисте, агар ҳамҷа 100% шид, ҳамҷа хеле ки дисте, агар ҳам хеле 100% шид, шумо метавонед пултонро бигиред. Ва ҳамҷое ки 100% нависондагиа, ҳамира зер мекунем. Дар боло баланси моро нишон додиста, ки дар баланси ман 0.67 USDT, поёнашда боша нишон дагиа, ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Withdraw today ва ин рӯз боша ай ҳамин бозӣ $10,604 гирифтагиан. Баришда боша ишан withdraw today, ин рӯз пул гирифтагиан $3,350. Баришда боша ай саршавии бозӣ то ҳозира нишон дагиа, ки чанд қадар пул гирифтагиан. Поёнда боша нишон дагиа, ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесте метавонем пуломона бигирем. Payeer кашлока ман интихоб мекунам. Дар Payeer боша минимал каш 0.35 USDT. 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. Payeer кашлока интихоб мекунем. Поёнда боша конфирма зер мекунем. ҷое ки аман номер нависондагиа, поёнашда ҳамҷа бояд рақами кашлогмон наставид кунем ё ки бинависем. ҷое ки аман нависондагиа, поёнашда боша инҷа чанд қадар пуле ки кор кардагием менависем. Верифира зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. Мебуроем ай бозӣ ва Payeer кашлогмона мекушоем. Дар баланси ман $3.87 ҳастай. Аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлогмона. Рақами кашлогмона копироват мекунем. Рақами кашлогмона копироват кардем, бо бозида меоем ва ҷое ки аккаунт номер нависондагиа, поёнашда рақами кашлогмона ставид мекунем. Поёнашда боша ҷое ки аман нависондагиа, чанд қадар пуле ки дорем метавонем бигирем. Дар баланси ман 0.67, ман мехоҳам ки 0.67 неву 0.40 USDT ша бигирам. ва инҷа менависем ки 0.40 USDT ва верифира зер мекунем. Дар инҷа боша конфирма интихоб мекунем. Дар инҷа мо бояд верификатсияро бигзарем. Верификатсияро бо воситаи селфи камера мегзарем. Селфи мегирем, тамом верификатсияро мегзарем. Верифира зер мекунем. ва ина тамома верификатсияро гузаштам. 0.40 USDT дар баланси ман гузашта. Аз тарафи дасти чап угли боло ҳамҷа стрелкаро интихоб мекунем. Назад меоем, менюи бозиро мебинем ва мебинем ки дар баланси мо чанд қадар пул мондаe. ва ина мо 0.40 USDT ша гирифтем. Дар баланси мо 0.27 USDT мондаe. биё кашлоки Payeer мекушоем, мебинем кане пул дар баланси мо гузашта ё ки нагузашта. Дар кашлоки Payeer дар баланси ман ҳозирам $3.87. Як бор кашлогмона обновид мекунем. ва пул нагузаштааш дад мекунем ки кай пул мегзарад. Бо видеора давомуша видео мекунем, бо давомуша мебинем. ва ина пул дар баланси мо гузашта. Пул дертарак мегзарад, дад мекунем, як рӯз ду рӯз баъд пул дар баланси мо мегзарад. шуяле ки дидесте, баланси ман ҳозир $4.24 шидааст. биё мебинем кане чанд қадар пул дар баланси мо гузаштаг ва чанд қадар комиссия гирифт. аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем. ва ина дар баланси ман 37 сент гузашта. мо 40 сент гузарондем, 3 сент комиссия гирифта. пул мо дар гузаштаи 13 ноябр 2024 соати 22:54. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.